Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Хеле ва хеле шод ҳастам ки подписчикони азиз бо мо ҳастеду моро дастгирӣ мекунед. Имрӯза мехоҳам ба шумо нархи янами хӯрокара камакак гап занам. Нархи хӯрока ин 6 марти 2019 ана марҳамат, бринҷ, краснодар 12 сомон, қанди сафед 7 сомон, набод 9 сомон. Ямин як магазинчаи назди амин ваяй, назди магазинои моя, я магазинчаи хӯрокворӣ. Ман амира гап мезанам бо бозора. Шумо ба назар бигиред ки 1 сомонӣ баъзан арзонтарай. Ана шакар 6 сомон, 6.5 сомон. Тухм 80 дирам. Ана бинед дӯстони азиз. Ози майнаёра мефаҳмонам. Ана кефир 4.5 сом. Қаймоқи ёронӣ 8 сомон. Ина намуд ва йогурто 3 сомон. Ана майонез 5 сомон. Чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз. Ана инҷа сливочное масло 10 сомона ҳаста. Шедрии лети калон 13 сомон. Дӯстони азиз, ана шедрои летара намиёра я бор бинед. Ино ҳамаш на сливочное маслам. Ино ҳамаш знаки ҳалол задагия инода. Шумо бинед, инам печати ҳалол задагия. Ки бад гап назанед. Барои ки Тоҷикистон ҳамаи чизе ки меоя и ба гости хидмон, ба гости давлатҳои мусулмония. Яна бинед знакора. Ана бинед кремлёвский 4 сомон. Шедрая лета майдаш 5 сомон. Яна кремлёвский дам дидед, анаму печати ҳалол задагияй. Халал гуфта мондагияй. Ана кремлёвский калон 11 сомон. Ана ино нимкилогияй шоколато иҷада 20 сомонӣ дакадагиян. Ина намудуш 15 сомонай. Чани 15 сомон кадагиян. Баъд ана ҳавло беҳад ҳавлои бамазаи дӯстони азиз, касе дӯст медора нависа 27 сомон ки дошт. Ана ин намуд шоколато ҳастай. Инам ами нимкилога кадагиян 15 сомон. Бо чи ҳастай? Ана ин шоколати вай ҳастай. Бачонок ай фирмая мири ваям 20 сомон да. Ана вай медунокам 20 сомон да. Стапам шоколати стап. На нигоҳ кунед. Иям на ин бачонок 20 сомон да кадагияй. Ана дӯстони азиз, нархора мехоҳам хабардор шавед. Ана ира бинед чихе чизи пухтупази ба маза. Ина 12 сомонӣ. Дӯстони азиз, оз янамин пухтупазое ки ман шумода нишон метам. Бо нувои мо ҳозир анамихе дар хона пухта дар магазинҳо тақсим мекунанд ки беҳад кори хубай. Ана ин мисол пухтупазои хонагӣ барин. Ози ман нишон метим шумода бинед. Ана ира бинед и вафлини шоколад. Инам 12 сомон да кадагия. На марҳамат. Аз бо дигар чизошам нишон метим. Шумо бинеду баъд хавотир нашавед ки мисол ҳозир вай нест, дар магазино продукта нест. Хеле бисёри ҳозир гуфтагӣ ҳастанд. Ана ино ҳамаш 6 сомонӣ, 5 сомонӣ. Инаи торто дӯстони азиз, ина ино 5 сомонӣ кадагия. И барои мисол одамо мебаранд ягонҷо ё ки баъзан барои чой мегиранд. Ана ино бине дӯстони азиз слоёне. Ино 5 сомонӣ да кадагия. Ана минора бо нувони азизи мози худшон тайёр карда истоданд. Ана рулета бинед 8 сомон да кадагия ямиҷада. Бинед дӯстони азиз, беҳад хубай. Мисол аминора харид кунем мо гирем и бо нағз меша, барое ки мисол барои соҳибкории як бону мо як хизмат мекунем. Ана бинед дӯстони азиз, алпинголд иҷада 8 сомон, 7 сомон. Дидед дӯстони азиз, ина шоколати воздушниям 7 сомон. имрӯз аз сабабе ки одам ози чӣ хеле медонед пеш аз ҳамин 8 март бозорҳо одам бисёри бада. ями корвон хусусан барои ҳама ман бозор нарафтам дӯстони азиз. барои ба навор гирифтани дархостҳои шумо аз инро камакак тасмим гирифтам ҳамин чизоро шумода пешниҳод кунам.
ана бинед фатирои анам хеле фатир чӣ хеле ба маззаан ино касе истифода хӯрда боша медона. Бинед ино 3 сомонӣ. ино фатири рӯғанӣ. ана и куклора бинед ду тагаш 25 сум буда, як тагаш 18 сум. дӯстони азиз, бозичорам камака шумо да нишон дидем. ана ин одамчое ки кӯтакчое ки раҳ мегардан 18 сум. ана ин мошинчаҳои калон 15 сомонӣ. бинед дӯстони азиз. баъд ана ин зайчики неваляшка 9 сомон. барои кӯдако ана ин камазо ҳаст 15 сомон. ана ин набори пасуда ҳаст барои духтарако бозӣ кунӣ 20 сомон. касое мехоҳанд тамошо кунанд, насиб бошад. баъд ма бо бозор мерам, аз бозор шумо да ба навор мегирам дархостотона. ана фанта ним литра 4 сомон. фанта у инаи кока-кола кардагиан майдача ино 0,3 2 сомонӣ. ана ин намуд арсикол вай кока-кола у фанта ҳастай 5 сомонӣ ё 1 литрашан. баъд ана ин намуди поён 1 литра 7 сомонӣ. ин тараф да арсикола ки добрия арсикола 1 килогаш 1 литраш 6 сомон, 1 литраш 8 сомон. ана ин чойои 1 литра ино ҳастанд 2 сомонӣ. инҷа да ман мехоҳам племенои амие ки ози Тоҷикистон бировардеста амро нишон дидем. не калонай 20 сомонай. ба фикрам 1 килояй. баъд нехе майдачаош ҳаста ино 7 сомонӣ. туш берай навистагиай ино 7 сомон. вай камай граммош. марҳамат дӯстони азиз. ана тамошо кунед. ози тараф ма ози магазинчи гуфт ки мурғи ёвон овардагиё. ози ма нишон метиҳам 1 килош 25 сомон будай. ана бинед маҳсулоти ватаниро дӯстони азиз дастгирӣ кунед. инам вай печати халал дора. тез пазай гуфтан. баъд ҳамааш свежай. ана марҳамат. ана бадани вайои килоаки ҳастай. нӯшкиҳои килоаки ҳастай. ино килош 24 сомон. ана марҳамат. шахсоне ки мехоҳанд бинанд. ана инҷа суперконтики майда 2 сомон, калонуш 3 сомон. баъд ана варёноис гӯшонкадор кекси поён 7 сум ҳастаю. баъд 12-13 сумаш ҳастай. ин тараф хай чизои 1 сомона. баъд ана сникерс 4 сум 4,5 сум. альпин голд нав гуфтум хай 7 сум 8 сум. ина семичка. ана дӯстони азиз сим бора бинед. семичкаош коғазиш дига шидагия ки беҳад ба мазза янами сафедаш хусусан барои мо мегирем хушрӯвай 1 сомонӣ. ин семичкао 1 сомонӣ дӯстони азиз. касе дӯстдори семичкаяй марҳамат. ана ин тараф да шумо да бо чира нишон дидем. ана ин шоколадҳои калон барои падарка коробкора бинед. ино 25 сомонӣ. калон барои ягонҷо туҳфа кардан. ана чойои бета 12 сомон. ана ин гӯшонкаҳо ҳастай 6,5 сомон 8 сомон. баъд майдош 8-9 сомон. калонуш 14 сомон бутулкара. баъд ана вай нутелла боре ҳастай болода 15 сомонаш 16 сомонаш 18 сомона. ана бине дӯстони азиз. ана вафлико ҳастай 10 сом 12 сомон. яна назар кунед. баъд ана уҷа яшкина чизош нағзай ана торти вафлиниш 10 сомонӣ. ана унамуд печенош 8 сомон 9 сомон 10 сомона. ана бинед чӣ қадар чизо ҳастанд. нанамино ҳама ҳамин нархҳое ки буданд ҳамин нархҳо истодагӣ ҳаст. ҳозирашда қимат кардагӣ нестанд. ана бинед худоро шукр ки қимат накунанд. ана бинед дӯстони азиз. анҷа ҳамин қадар чизо ҳастай. мисол ана макароно ҳастанд 7 сомон 8 сомон килош.
بعد اینجا پایان با پیچین و دیگر چیزو هستای. انا ماینز هستای ساتیلچه 14 سومون. بانکاش هم همین نرخ. پیچینو هستای 25 سومون، 22 سومون، 30 سومون کیلوش. انا в افریقای 28 کیلو کی دارن. شکلاتو هم هر خیلش هستای 30 سومون، 35 سومون. شکلاتو یک نقص ترکش بعد 256 میره. نرخ 1 کیلوش. بینید دوستانی عزیز، شخصانی که از نرخ‌های ما خبردار شدن میخواهید مرحمت ای برای شستشویی اینوی هم میخیل 6 سومون 7 سومون میخیل. این صابونه همش 5 سومونی. بلیزنا 7 سومون 8 سومون. رخش 7 سومون. رمیس 7 سومون برای یمین شستشو کردن مرحمت. برفو هسته 7 سومون 8 سومون. سالفیتکو هستن 8 سومون 9 سومون 10 سومون. مایده چو هستن 2 سومون. بعد دیزادران توی چیسته لینی هسته 14 15 سومون. بعد صابونو هسته وجده 5 4 سومونی. این نمود برای نمی شیشه شوی 6 سومون. تریزه شوکو اوتیونکو 18 سومونی. نبینید بعدن این نمود نغزه 12 سومون برای همی شستشو کردنی و نو دیگر جای ها. بینید اریل هستای بولودا 50 سومون. بعد میف باشه 30 سومون و یا 3 کیلوگرم. بعد روغنو را نگاه کنید دوستانی عزیز. علینا یا لیتر 13 سومون، 2 لیتر 26 سومون، 3 لیتر 38 سومون. بعد انوای روغنوی دیگر باشه 55 57 سومون. علینا 5 لیتر باشه 63 سومون. اینا نرخی روغنوی همش موده گفتم. انا میگذاریم به قسمی اینو. انا شلغم 3 سومون. سیو هر خیلی 7 سوم 8 سوم 9 سوم. اینی حال همین خیلی. یک خورمو رو خیلی نپرسیدم نرخش راستی گپ دوستانی عزیز. انا بینید پیاز 3 سومونای بسیار گیری اگر 2.50. انا این کارتوشکا را بینید. کارتوشکا 4 سومونی هست دوستانی عزیز. من دینا در بزرگ نرخش گفتم و نرخی لیمچه بود. انا بینید سبزی باشه اینجا در 1 سومونای در بزرگ اگر نرخی لیمچه گیری 8 دیرم 7 دیرم میوبی. بینید کارتوشکا و دیگر چیزو را. بعد پامیدورای خشرو دارن اینجا در پامیدوراشون 8 سومون 1 کیلوش. هنم خیلی دوستانی عزیز امروزه ویدیوی ما به آخر میرسه. با ما باشه در کانال ما بمانید. در پناه الله باشه دوستانی عزیز. خدا نگهداری شما بود. خیر تا ولاگ های آینده.